ассалому алайкум балечкои канали Саудо ТВ. Ҳама каса созен хубен, саломати хубай, вақтотон хушай. Ирӯз 5 феврали соли 2024 1121 сомонияй. Бо диққат навора гӯш накав. Ирӯза навор дорем Opel Astra F, Daewoo Nexi, Opel Astra G, Daewoo Leganze, Opel Vectra B дорем. Мини трактори фурӯшӣ дорем. Vaz 2106 дорем. Toyota Camry дорем. Mercedes маркош ҳастанд. беҳтарин мошино тамошо кунем бачаҳко. агар дар шумо хона, мошин, замин, квартира бошад рекламаш мекунем, фурӯшдоӣ монем бачаҳко. навора фақат бо диққат гӯш кунем, маълумоташ қатӣ тамошо кунем, нагзаронем. хоб 16 дона мошинай имконият ёфта бачаҳко дами ҳозир дар ами канали ма подписатсия кунем. Подписатсия, зангулара зер кунен, лайкора бизанен. бовар дорем ай канал ягон хона мошини арзон меёбен. навора тамошо кунен, акамо сарш мекунем. якм мошини фурӯширо нигоҳ кунем бачаҳо. Opel Astra F ҳастай, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ин бародарон бениҳоят хоҳиш карданд ки сум дар кора мефурӯшем. солиша 97 гуфтанд. нархша 35000 сомонӣ мега. газ плюс бензин сӯзишвориш ҳардаш кор мекунад. мотори ҳамин Astra F 1.6 простоя широинар. коробкаш механика. рақамҳои 907 ами телефонашонаи WhatsApp ҳам дора. телефони дастӣ ҳам ҳастай. ҳолаташ хубай. ҳуҷҷатҳо моҳи июл то моҳи июло ҳастай. 4 баллони нав. краскаш нормални, хадавоиш ҳам камбудӣ надорад. сум боша агар мақсад бо нархи 35 та варианти алишро мебинем. касоне ки варианти алиш дорем маромад пешниҳод бикунед, ё ин ки бо нарх 35000. телеграм канали мо силкаш дар комментария бачаҳко. мақсад дар рӯҷа мо маҳсулотҳое дорем ки мақсадам мардумда зиндагиша дар корай. хоб нархошон дар амо телеграм мондагиай дар омада бинем. дуюм мошини фурӯширо тамошо кунем бачаҳо. Opel Astra F дорем боз як дона дар ноҳияи Носири Хусрав 44 чашма меган. солиша 93 гуфтанд. нархша 37000 сомонӣ мега. рақамҳои телефонам мондем, занг бизанен, ҳозир маслиҳат бикунен. мотораш 1.6, коробкаш механика. 4 баллонаш навай, баллонош нав, краскаш савзай, валтас мекуна ширина тамошо куда. алиш намешавад, срочно сум дар кор, наличи бо нархи 37000 сомонӣ, бо камтар муомила ҳам мекунем мега соҳиби ами Opel Astra F. нашоти нарх навои ами Opelча метавонед занг бизанен аз номи канали Саудо ТВ. конкретни арзонтон мекунам, майра 100% медонам. солиша 93 меган. зури бадай хулоса. караманхаро успет кунен, ҳозир бигиренаш. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мини трактор бачаҳко. солиш 2022. хоб плуги дукорпуса дора. фреза, картошка, шинонак меганша. хоб ҷӯякашакам дорад. шаҳри Панҷакенда қарор дорад. ин ами мини тракторай. маромад мақсад касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, занг бизанен аз номи канали Саудо ТВ, бо арзонтон мекуна. ҳозираша нархша 60000 сум мега, бо савдо ҳам мешавам. 22 қувваи аспа дора мега бачаҳко ами соҳиби ами мини трактор. рақамҳои телефонам мондем, ҳозир занг бизанен барем бихаренаш. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар ноҳияи Дӯстӣ. номи пешниаш Ҷиликулда қарор дора бачаҳко. ин ами Opelча. нархша мега 21000 сомон, бигем бо савдо ҳам мешава. солиш 1992. варианти алишира гуфтагӣ нестанд. бо нарх 21 та бо савдо ҳам мешава камтар. мошинча тозак хушрокай. мотораш 1.6 литр, коробка передачи механика. баллоношам зури бад 70%. беҳуда занг назанен, ҳуҷҷаташ тамом шудагиай, неки мошинча чоткай бадай. каси мехара маромад занг биза, хадавоиш 50%. телефон ки бо чақчақам мекунем мегам. панҷум эълон аз Саудо ТВ сар мекунам. Honda бачаҳкое ки Honda хар ҳастен, дар шаҳри Леваканд қарор дорад. ин ами Honda. солиш 1996. нархша 35000 сум мега, бо савдо ҳам мешава. касоне ки Honda хар буден дар амо комментария менавистен. мақсад ҳамиша роиш кардан, шумода пешниҳод кардем. дискуравинен дам бигирен, балонош зури бадай. 4 та электропакет дора широи нар. хоб мотораш
автокоробка меган, газ плюс бензинай. Рақамҳои телефон ё ин ки ватсап ҳар ҷо занг бизанед, аз номи канали Савдо ТВ бо муомила мекунад, камбеш арзонтон мекунад. ҳуҷҷат надорад, бо савдо мешавад. Савдо дар назди ҳами хонда дар шаҳри Леваканд. нашоти нарх навош занг бизан, маслиҳат бикун. мошини фурӯшии шашум бачако Mercedes Benz V190 хоҳиши подписчикон будак ҳамеша ёфтем. мақсад ба ҳамин нархи арзонтар. бисёриҳо хоҳиш мекунанд ки V190 навор кунен. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солша 93 мега ба нарх 26 000 сомонӣ. гази бензинаи моториш 1.8 коробкаш механикай. ҳуҷҷат дорад то 26 июни 2024 сола ҳастай. балонои ҳамин Мерседес бачако 80% алиш ҳам мешава, бо хэтчбек ё ки седанай алиш мекунем меган. касоне ки ҳамихели вариант дорен, рақамоша мондем. ватсап, телефони дастӣ, тисел. занг бизанен, ҳозир бирен бихаренаш. рости бачакое ки мақсад хоҳиш мекунем мошинои қиматтар навор кунем, чунки бисёри подписчикҳо мегӯянд ки мошинои арзон монем. шумо метавонед ҳамин мошинбозо барем бихарем бачако, чунки касоне ки мақсад мошинхар ҳастанд арзон дар ҳаминҷо метавонад тамошо мекунанд. ҳафтум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi краскаша би дамбиги дар ноҳияи Вахш қарор дорад. солаш 1995, нархша мега 16 000 сомонӣ. гази бензин сӯзишворӣ Daewoo Nexia солои 95-ай 91-92 нестай бачако. моториш 1.6 коробкаш механика. рақамҳои телефон охираш 63 да занг бизанен, ҳозир бирем бихаренаш. балонои пеш 100% меган, балонои қафо 75%. хайбо салонча тоза, краскаш тоза, хушроакай фасонак. нашоти нарх наво камбеш бо суҳбатам мекунем гуфтан. рақамоша мондем, занг бизанен ватсапшта аз номи канали Савдо ТВ бачако. дар ҳамин канал ҳозир подписатсия кунен, лайк амонен, зангураш зер кунен ки успеҳ кунем бачо. ҳаштум мошини фурӯширо тамошо кунем ако. Toyota Corolla бачакое ки Toyota мехостем ҳамеша ёфтем. солаш 2009 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша мега 78 000 сомонӣ. зӯшуриш бензини холӣ, моториш 1.8 литр, коробкаш автоматика ҳай. рақамҳои телефонша мондем, занг бизанед, маслиҳат бикунен. срочна Toyota Corolla американка ҳай. солаш 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор нав тозак фасонак. хоб моториш 1.8 автоматика, 4 балонаш зур, 4 дискаи фасон. камтар арзон ҳам мешава. нашоти нарх навош занг бизанен, рақамҳои ҳамин 4 танода суҳбатам мекунем гуфтам. дӯстони азиз, ҳамин набораи мо шумо дар маъқул боша. агар дар ҳамин набор ҳозир лайк моненда дар комментар нависен Савдо ТВ ба пеш мо қати тем бача. ҳамин гапа нависем, ма гарани вақтам хуш мешава бача, медонем. мошини фурӯшӣ нӯҳума тамошо кунед ако. Mercedes Benz C-Class солаш 98 сол дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. хел ба нарх 65 000 сомон меган, бо савдо ҳам мешава. сӯзишвориш бензини холӣ, моториш 2, коробкаш механика ҳай. рақамҳои телефон мондагем элеганка мега мошина тоза, 4 балон пачка дора, 1 сола ҳуҷҷати пирра, абагреф сидени дора, кондитсионер дора, моториш коробкаш ходовой 100% шерои нар. хел ба нарх 65 000 мега, бо савдо мешава. варианти алишира гуфтагӣ нестанд. худотон занг зада пирсенша. солаш 98. мошини фурӯши даҳум бачако. ВАЗ 2106
балечкои 06 ҳамиҷа бошин, агар тамошо кунед ки солиш 2001 дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 12500 сомон нарх. Сӯзишвориш бензини холӣ, моториш 1.6 литр, коробка передачи механика, хадавои нав, моториш нав, кузовшам нав меган. Харидор биёбу бин, ай пеш бо савдо мекунем. Инами стельё, инами мошинча, инами краска, инами балоно. 12500 сомон. Состояние машин созай бад нестай, мегири ҳай карда мегарди. Инами қа мошинчаи бачако оиди нарх навои пирраш ё ин ки маълумотои пирраш бо занг мезанед, мепирсен. маъқул боша агар усто хати бирем бачаҳо бисанҷаниш, мошинчаро ҳай карда бигиренша. дар шаҳри Ваҳдат мега 12500 сум бо муомила ҳам дорад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganze ҳастаи солиш 2001 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 17000 сомон мега бо савдо мешавад. нигоҳ кунед чӣ хел фасони хушрӯяке бачако. газ бензин сӯзишворӣ, стельё тоза, моториш 1.6 ай 1.8 нестай широи нар. газ бензин, коробкаш механика. мошин мегам мошина ба хидмат тайёр кардагим, сум дар кор мефурӯшимша. мотор краска навай, хулоса нав кардагӣ, аккумулятор нав, пусидагӣ варид кардагӣ надора, алиш намешавад. толка сум дар кор бо нархи 17000 сум, камбеш муомила ҳам дорадаки. ӯ тарафша занг зада бипирсен, маъқул боша агар ҳозир бираем бихаренаш. 2001 соле бачако, камбеш муомила ҳам дора. ҳами навора роӣ кунем бачакое ки мақсад мошинхар ҳастанд, хонахар ҳастанд. ин рӯз мошин мондем, пагабо дар бораи хонаҳо навор мекунем. як тамошока бинем мошинора, хонаҳоро. 12 мошини фурӯшӣ бачаҳо. Opel Astra F солиш 98 43000 сум мега. нигоҳ кунед чӣ хел тозаакай, зури бадай, хулоса чихелои нав задаган, краскаш тоза, газ плюс бензин кор мекуна. моториш 1.6, коробкаш механика. рақамои телефона мондем, занг база, ҳозир бара мошина бихар. срочно 98 тоза мега. радной краскаи худшай, алиш кардаги нестем, бо камтар арзон мешава. биши ҳайка гарени мошинча тоза гуфтан, ҳамин қа хулоса таъриф кардан ҳами Астраев хечибека. хуб, касе ки бо харидори аниқ ҳастан, худошон занг мезанен, оиди нарх навош муомила мекунен, мерен мегиренша. 43 та ба ҳамин нарх шуктаган ҳозирашта, бо кам савдо ҳам дора. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае ки солиш 1998 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошинча тоза, нархша 12500 сум мега бо савдо ҳам мешава. сӯзишвориш бензини газ, моториш 1.8, коробкаш автоматикаи бачаҳо, автоматика. рости якчанд наворода бачаҳо менависанд ки Opel-ои автоматика, именои Vectra A, B ёки Астраефро автоматика шамонен. ҳамеша ёфтем, шумо да пешниҳод кардем, рақамои телефонашам мондем. срочна фурӯшӣ, мошинча зури бадай мега, моториш 100%, краскашам 100%, хадавои тӯбча салоншам тозаакай, кам беш бо муомила ҳам дорад. дӯстони азиз, дар боло барои реклама кардан имо ватсап имо бачаҳо чизе ки дорем рекламаш мекунем, мақсад дар ҳуш мемонем, роиш кунем бачаҳо, чизе дорем рекламаш мекунем, дар савдо мемонемша, мақсад кортона буд мекунем, кори шуморо осон мекунем. дигар ҳоҷат ба мошинбозӣ рафтан нест, барои роиш худмо рекламаш мекунем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi солиш 94 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ирам 17000 сум мега бо савдо мешавад. сӯзишвориш бензини газай, моториш 1.6, коробкаш механика. Next чай фасонай бачако, нигоҳ кунед након. инами мотор, инами мошин. моторша 1.6, коробкаш механика. мошин 100% ай, мегири ҳай мекунӣ мегарди, ҳуҷҷат надора, ҳуҷҷатош буд шид, бо савдо ҳам камбеш мекунем. касоне ки ҳамин харидори аниқ ҳастен,
ҳамун нафарро занг бизанен, муомила мекунен нашоти нархи навои ҳамин мошинча. фикр мекунам пушаймон намешен. ҳамин наворда подписатсия кунен, лайкора занен бачаҳо, зангулара зер кунен. вақте ки ман навори чотка кам хабардор мешен. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае ки боз як дона солиш 97ай. нигоҳ кунед чӣ қадр тоза хушрока, ойнаҳоро сия кардагианд. тонировка дора. 8 моҳа тонировка. состояниш беҳад хубай меган. рақамо транзит. хоб бензини плюс газ кор мекунад. моториш 1.6 литр, коробкаш механика. бо нарх 44500 сомон меган. мумкин ки дар амон комментария ҳоли бинависем бачаҳое ки ин қадар қимата ира ки мехара кам бештар аз худаш кардан ба ҳамн худи фурӯхтаастам бачаҳо. нархи қимата хати 97ай, 91, 92 нестай солиш. печкаш кор мекунад. кондитсионер нав. 4 диска балон нав. алиш намешавад, беҳуда занг назанен. срочна фурӯшӣ бо нархи 44500. ҳамин қа маълумот дӯстон азиз, нашоди ҳамин нарх навои ҳамин мошинча бо занг зада пурсен. хулоса агар муомила кунен маъқул боша барем бигирен ша. 97 сул дар шаҳри душанбе. дӯстон азиз, иҷа навор ба охир мерасозӣ. хоб хоҳиш айҳонатон пабрат ки наворда лайк дан, дар канал подписатсия кунен. замин, хона, мошин, квартира боша рӯшен рекламаш мекунем, савдо мемон меша. имо ватсайп мо. хулоса шумо дар ҳамон комментария чӣ хел нависен, мо аз ҳамон мошинаҳо пешниҳод кардем бари шумо, бари подписчикҳо метавонем бо нависен, мо дар навори ба наво пешниҳод мекунем. дар комментария силкаи телеграм канали бачаҳо доим подписатсия кунед. беҳтарин хонаҳо